салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯза оиди эко дар кадом ҳолатҳо ба занҳо эко тавсия дода мешавад ва оё эко ба организми зан зарар дорад ё не, то чӣ қадар эко кардан мумкин аст, мехоҳам ба шумо каме маълумот диҳам. Вале пеш аз оне ки наворро сар кунам, мехостам як чизро ба шумо қайд кунам. Дар навори пешина мо оиди ҷуфастон ва дар кадом ҳолат онро истеъмол кунанд маълумот дода будем. Бисёриҳо ба фикрам навори моро нодуруст фаҳмиданд ва бисёр комментарияҳо шуд оиди оне ки ҷуфастон истеъмол кунему ҳомила мешавем. Дар асл бошад ин хел нест. Ҷуфастон танҳо дар ҳамон ҳолате тавсия дода мешавад ки дар организми зан прогестерон кам бошад, яъне гормони ҳамон прогестерон кам бошад, баъд тавсия дода мешавад ва ин ба ҳомиладор шудан дар бисёр ҳолатҳо ягон алоқамандӣ надорад. Бале агар дар организми зан прогестерон кам бошад, задержка пайдо мешавад. Аз ҳамин сабаб метавонад ки зан ҳомила нашавад. Вале агар дар организми шумо ҳамин прогестерон нағз бошад ё ин ки зиёд бошад, ба шумо шарт нест бефоида ҷуфастон истеъмол кунед. Эко ин ба забони русӣ экстракорпоральное оплодотворение мебошад. Агар ба забони тоҷикӣ оддӣ карда гӯем, ин бордоршавии сунъӣ ё ин ки бордоршавии тухмҳуҷайраи зан дар лаборатория мебошад. Дар замони ҳозира якчанд намуди эко мавҷуд аст. Экои оддие ки ҳаст, ки ба он дохил мешавад эко бо цикли муқаррарии бенамозии зан, яъне бе ягон хел стимулятсия, ва эко бо стимулятсияи цикли бенамозии зан. Ба ғайр аз ин боз ҳаст эко-икси. Эко-икси ин як намуди бордоршавии сунъие мебошад, ки дар ҳолати бениҳоят паст будани ҳаракатнокии сперматозоидҳои мардҳо истифода бурда мешавад. Дар ин ҳолат ҳамон сперматозоидҳое ки ҳаракатнокияшон паст аст, онҳоро гирифта дар лаборатория нигоҳубин мекунанд ва баъд бо тухмҳуҷайра бордор мекунанд. Чунин намуди эко бисёртар дар ҳолатҳое истифода бурда мешавад ки яъне ҳангоме ки спермограммаи мард фоизнокияш бениҳоят паст аст, вале мард намехоҳад ки аз донорскии сперматозоид истифода барад, дар он ҳолат аз чунин метод истифода мебаранд. Экоро дар ҳамон ҳолате мекунанд ки зану шавҳар зиёда аз 5 сол зиндагонӣ мекунанд, ягон бор ҳомиладор нашудааст зан, ҳама гуна табобатҳоро гирифтаанд. Ягон хел натиҷааш нест. Бисёртар дар вақти поликистози тухмдонҳо ки ҳамаи табобатҳо бенатиҷа мемонанд, ё ин ки дар вақти умуман кор накардани тухмдонҳо ва ё ин ки дар ҳолати бениҳоят паст будани сперматозоидҳои мард, яъне ҳаракатнокияшон паст будан, эко тавсия дода мешавад. Инчунин дигар намудҳои эко аст. Ба монанди сперматозоидҳои донорро мегиранд ва бо тухмҳуҷайраи зан, яъне аз шавҳарашро не донорский сперматозоид мегиранд. Ҳаст бо ҳолатҳое ки сперматозоиди мардро мегиранд, вале тухмҳуҷайраи донорский, яъне аз оилаашонро не, аз зани бегонаро мегиранд. Ва инчунин ҳаст ҳолате ки ҳам сперматозоид донорский ҳаст, ҳам тухмҳуҷайра донорский аст, яъне аз зану шавҳар нест, аз каси бегона аст. Вале дар замонҳои ҳозира кам шахсоне ҳастанд ки аз донорскии сперматозоид ва тухмҳуҷайра истифода мебаранд. Дар вақтҳои охир фақат аз сперматозоиди мард ва тухмҳуҷайраи зан, яъне аз зану шавҳар истифода бурда эко мекунанд. худи процедураи эко ва тайёрии ба он чӣ тавр сурат мегирад? Дар аввал пеш аз эко кардан, яъне пеш аз оне ки шуморо бордор мекунанд, шумо бояд ҳама ташхисҳоро гузаред ки ягон хел воспалительный процесс, ягон хел илтиҳоб дар организми шумо набошад. сатҳи гормонҳои шумо ҳамааш барқарор бошад, дар сатҳи муайян бошад. мард низ бояд ҳамаи ташхисҳоро гузарад ки ягон хел илтиҳоб надошта бошад ва гормонҳояш низ дар сатҳи муайян бошад. баъди оне ки ташхисҳоро гузаштед, баъзан доруҳо, яъне гормонални доруҳои махсус тавсия медиҳанд ки тухмҳуҷайраҳои зан бисёртар кор кунанд, яъне суперстимулятсия мекунанд ки бисёртар фолликулаҳо калон шаванд. мақсади суперстимулятсия дар он аст ки дар як цикл ақаллан аз 5 то зиёд фолликула калон шавад, чунки ҳолатҳое мешавад ки бо як тухмҳуҷайра намешавад ки бордоршавӣ ба амал биёяд. аз ҳамин сабаб зиёдтӣ, яъне зиёдатӣ мегиранд тухмҳуҷайраое ки дар ҳолате ки агар бо як тухмҳуҷайра нашуд, тухмҳуҷайраи дигарро истифода баранду занро аз нав тухмдонҳояшро стимулятсия накунанд. чӣ тавре ки шумо медонед, аз ҳад зиёд стимулятсияи тухмдонҳо метавонад ки ба тамом шудан, яъне истощение фолликулов оварда расонад. аз ҳамин сабаб як бор стимулятсия мекунанду бо миқдори калон, яъне бо миқдори зиёд то 6-7 дона тухмҳуҷайра мегиранд. баъди оне ки фолликулаҳо калон шуд, яъне дар 13-14 рӯз наздик омадани овуляция ба тухмдонҳоро пункция карда аз даруни он фолликулаҳоро мегиранд. гирифтани фолликулаҳо танҳо дар зери наркози умумӣ, яъне обши наркоз сурат мегирад.
дар ҳамон рӯзе ки фолликулаҳоро мегиранд, бояд шавҳари шумо дар назди шумо бошад, чунки дар ҳамон рӯзе ки фолликулаҳоро гирифтанд, бояд мард спермограмма супорад, то ки сперматозоидҳои солими онро гирифта бо тухмҳуҷайраҳо якҷоя кунанд. аз ҳамон рӯзе ки тухмҳуҷайраҳоро гирифтанд аз организми зан, ба зан тавсия метиҳанд ки доруҳои гормоналӣ истифода баранд ба монанди дюфастон, то ки қабати дохилии бачадон яъне эндометриро ҳафз кунанд ва барои часпонидан яъне васл кардани ҳуҷайраи бордоршуда ҳолати мусоид пайдо шавад. баъд аз оне ки тухмҳуҷайраи занро бордор карданд, занро даъват мекунанд ба беморхона, то ки ҳуҷайраи бордоршударо ба бачадонаш ворид кунанд. баъди оне ки ҳуҷайраи бордоршударо ворид кардан ба бачадони зан, ба зан тавсия дода мешавад ки дар 1-2 рӯз чизои вазбин набардорад ва доруҳои махсус яъне доруҳои махсуси гормоналӣ тавсия медиҳанд ки то ки отторжение нашавад, яъне тухмҳуҷайраи бордоршуда наафтад. баъд аз 5 рӯзи ворид кардани тухмҳуҷайраи бордоршуда ба зан тавсия дода мешавад ки ташхиси гормони ХГЧ супоранд, то ки бинанд ки оё ҳамон тухмҳуҷайраи бордоршуда дар бачадон васл шудааст ё не. баъд аз оне ки зан ташхиси ХГЧ гузашт ва натиҷааш положителный яъне мусбӣ бошад, баъд аз 2 ҳафтаи дигар тавсия медиҳанд ки ташхиси ултразадо кунад, яъне УЗИ кунад, бинад ки дар кадом ҳолат аст. агар масалан дар вақти бордор кардани тухмҳуҷайраи зан масалан як тухмҳуҷайраро истифода баранд, 4-5 тои он агар зиёдатӣ монад, онро нест намекунанд. масалан онро заморозит карда мемонанд ва дар ҳолатҳое ки дар оянда агар зан хоҳад ки боз эко кунад, аз ҳамон заморожении тухмҳуҷайраҳо истифода мебаранд, чунки аз ҳад зиёд истифодаи доруҳои гормоналӣ чӣ хеле худатон медонад ба организми зан зарар мерасонад ва аз ҳад зиёд стимулятсияи тухмдонҳо кардан ин ба истощении фолликул оварда метавонад ки ба ранни климакс яъне климакси барвақтӣ оварда расонад. аз ҳамин сабаб тавсия дода намешавад ки аз ҳад зиёд стимулятсияи тухмдонҳо кунанд. аз ҳамин рӯ аз тухмҳуҷайраҳое ки аз шумо зиёдатӣ монд метавонанд ки дар маротибаи оянда баъд аз 1 сол баъд аз 2 сол дар худи шумо онро истифода баранд. дар комментарияҳо саволе буд оиди эко ки агар зан як бор эко кунад, дигар наметавонад ки худаш ҳомиладор шавад, яъне худаш самостоятельно ҳомиладор шавад. ин гап ягон хел асос надорад, чунки ҳолатҳое буданд ки зан якум ҳомиладориашро бо эко кардагӣ ва баъд аз он худаш ҳомиладор шудагӣ аст. ин ҳамаш вобаста аз организми зан ва ҳолати сперматозоидҳои мард вобастагии калон дорад. эко дар организми зан ягон хел зарар намерасонад агар шумо дар 2 сол як маротиба ё ки дар 3 сол як маротиба онро кунед. зарараш фақат дар маблағаш аст ки на ҳама шароити кардани эко дорад, чунки беҳад гаронарзиш мебошад. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта агар навор ба шумо писанд омада бошад, фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.